ман фикр намекунам ки ягон кишвари дигар бештар аз ӯзбекистон сазовори иштирок дар ҷоми ҷаҳон бошад. Ӯзбекистон тоза бори аввал дар таърихаш ба ҷоми ҷаҳон роҳ ёфт ва ҳарчанд ҳоло дастаи миллӣ дар авҷи худ қарор дорад, онҳо метавонистанд ин комёбиро хеле пештар ба даст оранд, зеро ҳамеша яке аз дастаҳои хатарноки Осиё буданд ва чандин маротиба то ба рохат хеле наздик расида буданд. Дастаи миллии Ӯзбекистон танҳо аз соли 1998 инҷониб барои ҷоми ҷаҳон бориза мебарад, чунки то он замон бахши аз иттиҳоди шӯравӣ буд ва қариб ҳамеша аз марҳилаи аввалини гурӯҳӣ мегузаштанд, аксаран ҳамчун ғолиби гурӯҳ ва ҳатто бидуни шикаст. Аммо марҳилаи дуюми гурӯҳӣ ҳамеша барои онҳо душвор буд. Баъзан сахт мағлуб мешуданд, вале баъзан то ба плей-офф мерасиданд. Масалан, соли 2006 онҳо ба плей-офф роҳ ёфтанд ва бо Баҳрайн ду бозӣ баргузор карданд. Бозии аввалро Ӯзбекистон 1-0 бурд, вале бояд 2-0 мешуд, зеро дуввар як голи пеналтиро беасос бекор кард. Федератсияи футболи Ӯзбекистон талаб кард ки пирӯзии 3-0 барояшон ҳисоб карда шавад. Аммо ФИФА қарор дод ки бозии аввалро пурра аз нав баргузор кунанд. Бозии такрорӣ 1-1 анҷом ёфт ва бозии дуюм 0-0. Дар натиҷа Баҳрайн бо қонуни голи меҳмон ба даври дигар гузашт. Соли 2014 боша Ӯзбекистон бо Кореяи Ҷанубӣ ҳамон якхела хол гирифтанд. Корея мустақиман ба ҷоми ҷаҳон рафт, аммо Ӯзбекистон ба сабаби як голи камтари байни фарқ ба плей-офф рафт. Онҳо бо Урдун ду бозӣ карданд ки ҳарду мусовӣ анҷом ёфтанд ва дар задани пеналти мағлуб шуданд. Соли 2018 низ ҳамин тавр шуд. Ӯзбекистон бо Сурия як хел хол гирифт, аммо Сурия ба плей-офф роҳ ёфт. Аммо ҳоло вақте ки дастаи миллӣ хеле пурқувват шудааст, ниҳоят Ӯзбекистон ба ҷоми ҷаҳонӣ 2026 роҳ ёфт. Акнун савол ин аст: ба фикри шумо онҳо то кадом марҳила расида метавонанд?